ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаши шумо мегардонем. мошинҳо аз 5000 сомонӣ сар мешаванд, ки пешкаши шумо мегардад. видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментариё нависед, ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар корае. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе барои реклама дорен, метавонед ки дар номарои имо ё ки дар WhatsApp рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мегузорем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонию 30 дирам. ай шумо хоҳиш мекунем, ки агар имконият дошта бошед, ам видеонавори моро дар имотон падилса кунен. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинҳо бо хабар шавед. рафтем якум мошини фурӯшӣ дӯстони азиз, Opel Astra F ҳастай караван соли барои шуш 1995 солае, ки сайстияниш ранги 97-98 сола бардоред. мошин фақат дар хона хова ҳеҷ кар нест, ҳайка намега, не ки сайстияни беҳтарина як даста гаштаги астай. сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. авио мотор 6 литра, коробкаш механикай, 4та баллони нав дорад, ки часпонда метиҳанд. баллонҳоша нав ай Москва овардаги ҳастанд, равон кардианд. ходавоишам 100% аккумулятори нав дорад, қатиш мечаспонанд, метиҳанд. мошин пусидагии надорад, дар ҳолати хуби беҳтарин аст. дар ҳамин хонаашон ховай айни ҳол қарор дорад. дар ноҳияи Норак фурӯхта мешавад бо нархи 33000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. ба сечкаҳои каравандорош алиш мекунем. гуфтага кадоме ки сечкае ки караван дорад, дар кузови ямхелии караванаш алиш мешавад, болиш сум метиҳанд. рақамҳои Россия ва рақамҳои Тоҷикистон шонаста WhatsApp дорад, метавонед ки дигар маълумоти пурраша гирен. марҳамат. мегзарем ба дуюм эълони навбатӣ. мошинҳои кӯдаконаи фурӯшӣ дӯстон бо заряд ҳаста. як бор заряд мемонед то чанд соата, то як рӯза мебарад, ки нав ай Москва вардаги ҳастай. як тайга ҳамира бо мотоциклаш ҳаста, чорчархае, ки ҳардушон навай, яъне ки бо заряд, яъне ки то чанд хела вазма мебаранд, ки 100% фақат ҳамира модели майдаш аста. дӯстон ин оригинал астай. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. мошинаш бо нархи 4000 сомон фурӯхта мешавад, мотоциклаш бо нархи 850 сомон, ки бо ҳардаш савдо мешаванд, муомила доранд. нав ай Москва оварда мега хай сум дар кошта, ба ҳамин хотир мефурӯшанд. агар кадомтонда барои ҷиянотон, барои бачаҳотон дар кор бошад, беҳтарин падарка, беҳтарин сайру гашт да хуб астай. метавонед ки дар ҳамин рақамҳои муроҷиат кунед ва маълумоти 100% гирен. дӯстон бо муомила ҳам дорад. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ ҳастай дӯстон Opel Zafira соли барои шуш 2000 сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. авио моторош 8 литра, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад, 4та баллони нав дорад. мошина сайстаниш беҳтарина, пушидаги надорад, ходавой ҳастай. ҳай дигар маълумоти пурраша мегирен. мошин қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи айнӣ фурӯхта мешавад бо нархи 46000 сомонӣ, ки бо савдо мешавад. кадомитон харидори аниқ бошен, беҳуда занг назанед. гуфтагаи соҳибшон, рақамҳошон дар поёни видео. метавонед ки маълумоти 100% гирен. марҳамат. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон Mercedes-Benz C-класс астае, ки соли барои шуш 1994 солае. сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. авио моторош 8 литра, коробкаш автоматай. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошина рулош мебелния мега, калонқои самбуфер, ҳамихе чизои оригинал дорад. губкават кардаги аста, фарои кисена дорад, кулучи рибка, люкус шишаги стеклоай. дӯстон фарои объёмни, 4та баллони нав, чӣ хеле гуфтам, мотор 100%, коробкашам зури бад кор мекунад. мошин састияниш зури бада мега. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 50000 сомонӣ, ки бо кадоме харидор бошад, бо қайтишон савдо мекунен. рақамҳошон дар поёни видео. метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастай дӯстон Opel Astra J соли барои шуш 2001 ҳастай. сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. авио моторош 6 литри, простой, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби
беҳтарин қарор дорад. 4 та балони нав, 4 та диска хадавой дорад. Нашо танировка ҳуҷҷат ягон маълумот додагӣ нестанд. Хай кадом метавонед агар харидани мошин ягон вариант дорен, дигар маълумотча мегирен. Мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Дар пойтахт нархаш 46 000 сомоние ки бо савдо ҳам мешавад. рақамошон дар поини видео дӯстон метавонед ки муроҷиат кунед ва маълумоти 100%ша гирен. лайкоту намоне дареғ надорем ва видеонавори моро подписа кунед. чӣ мошине ки далакурад дар комментария нависед, мо мемонем. шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбати мо дӯстони азиз Toyota Corolla ҳастад. соли бароишаш 2008 сола, 104 бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш як 6 литра, коробкаш автомата. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. 4 та балони нав, мошин кондитсионер, электропакет ҳамаш 100% мега соҳибшон бе ягон камбуда, як ранги соат кор мекунад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 62 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадоми харидори аниқ бошад. вариантҳои алишия ҳам дорад. кадом метавон агар вариант доред пешниҳод кунед дӯстон. мошин дар пеши капот савдо мешавад мега соҳибаш, яъне ки свечам сиёҳ ҳаста, беҳуда занг назанам мега. ай кадом метавон агар кадом метавон харидор бошад, рақамошо дар поини видео муроҷиат кунед ва маълумоти 100% гиред. ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон. як дигар Mercedes-Benz C-класса, соли бароишаш 1997 сола, 104 бензин газ дорад, кор мекунад. гази евро 4 дорад. объем мотораш як 8 литра, коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. як сола ҳуҷҷат дорад. 4 та балони нав, 4 та диска, кондитсионер. мошина ҳамаҷош 100%. хай дигар маълумоти праша мегирем дӯстон, маълумотча кам фаҳмондагӣ ҳастанд. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Исфара фурӯхта мешавад бо нархи 41 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. рақамошон дар поини видео дӯстон. кадом метавонед агар вариант доред, вариантҳои алишия ҳам дорад, метавонед ки дигар маълумотча гирен. агар шумо хеле мошини фурӯшӣ доред, хона, замин, квартира, чизи барои реклама, дар номерои WhatsApp имо рӯй кунед, мо дар видео оянда реклама мемонем. ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi дӯстон, свети сафедаш ҳастад. соли бароишаш 1995 сола, 104 бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш як 6 литра, коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. 4 та диска, 4 та балони миёна дӯстон, хадавойшам ҳастад 50%. хай дигар маълумотча мегирен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа фурӯхта мешавад бо нархи 13 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадом метавон агар харидор бошед, ягон вариант доред, рақамошон дар поини видео метавонед ки муроҷиат кунед ва маълумоти 100% айхчон гирен. марҳамат. наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшии навбати мо дӯстон ВАЗ 2114 ҳастад ки молодёжная, соли бароишаш 2003, 104 бензини холия, объем мотораш як 5 литра, коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хубӣ техникӣ қарор дорад. мошин светаш сиёҳ дӯстони азиз, мотораш 100%, коробка кор мекунад, губкават кардагӣ ҳастад. 4 та колонка дорад, оригинал, документош бучидагӣ, состоянии балоношам соза. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, фурӯхта мешавад бо нархи 13 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. вариантҳои алишия ҳам ҳастад ки метавонед дӯстон вариантҳои худтона пешниҳод кунед. рақамошон дар поини видео маълумоти 100%ша худтон гирен. лайкотона монед, дареғ надорем, видеонавори моро подписа кунед. чӣ мошине ки дар корае дар комментария нависед, албатта мемонем. даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшии навбати мо дӯстон ВАЗ 2106 ҳастад ки свети сирх ҳастад. соли бароишаш 1995 сола, 104 бензини холия, объем мотораш як 5 литра, коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хубӣ техникӣ қарор дорад. 4 та балони 60% дорад. 4 та дискаи худаш ҳастад дӯстон. мошин 100% мега, дигар маълумотча бо телефон мефаҳмонанд. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷакент фурӯхта мешавад бо нархи 6500 сомонӣ. бо кадоми харидора дар пеши капот савдо мешавад, беҳуда занг назанем гуфтагиай. марҳамат. кадом метавон харидори аниқ бошед, маълумоти 100% айсоибшон гирен. марҳамат. 11 мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз, соли бароишаш 1996 сола, ки 104
бензини холияи объем мотори 1.8 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 баллони нав, 4 диска, 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ аст. Мошина состояниш беҳад зури бад аст. светиш серебристия дӯстон. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав фурӯхта мешавад бо нархи 53 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. фақат дар назди капот савдо мешавад, ба телефон савдо намешавад. мега соҳибшон агар кадометон харидор бошед мошина рафта пеш бинед ва савдои худтонам кунед дӯстон. боз як бор дигам агар такрор шавад, шумо агар дошта бошед ҳамин хел мошинаи фурӯшӣ, дар номерои WhatsApp имо рӯй кунед, мо дар видеои оянда реклама мемонем. 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстон аз як дига аст. Opel Zafira соли бароишаш 2001 сола 104 бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1.8 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 баллони 80%, 4 баллони рамашкаи заводскои хичай дӯстон. мошина состояниш беҳтарин аст, раднои краскаш аст. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Мастчоҳ фурӯхта мешавад бо нархи 46 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. рақамошон дар поёни видеои бардори азиз. агар кадометон харидор бошед рафта мошина мебинед ва дар наздаш савдо мекунед. гуфтагиай марҳамат муроҷиат ва маълумоти 100% гирен. дар ин видео мо 12 та мошини фурӯшӣ дӯстони азиз. агар шумо ҳам дошта бошед лабои барои реклама дар WhatsApp имо рӯй кунед, мо реклама мемонем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо бардорад.